Ассалому алайкум, бачаҳои ачаи ҷун, созаи хубе, саломатиякоту созай, настроениякоту созай, хубай. Ай ҳамату бо диққат илтимос хоҳиш менам, ки ҳамин як дуна ва ҳам чиликака лайка биҷиқӣ ва ҳамун сирхаке ки подписаться наистагиай, ҳамурам биҷиқ ва колокольчик канали моро гирён, ки ай ҳамаи хабарҳои канали мо бохабар шавед. Ва бачаи ачаи ҷун, гуфтаниям, ки имрӯз 21-уми майай, соат 7:19 ба вақти бегоҳи Москва ва 9:19 ба вақти шаби Тоҷикистон. Бачаҳои ачаи ҷун, курси имрӯзаи мо бошад дар Конвер Плюс. Конвер Плюс гуфта, бо диққат, бачаи ачаи ҷун, хушрӯ бо диққат гӯш кун, ки ин як программае ва курса нишон медиҳад. Ва 1000 рубли русӣ бошад 201 сомони тоҷикиай. 201 сомони тоҷикиай. Доллар бошад, бачаҳои ачаи ҷун, 16,3. Евро бошад 15,26. Бачаҳои ачаи ҷуни ман ки боше, дар банкҳои Тоҷикистон бошад курси имрӯза, 21-уми май, ҳозир мебинем ва ман мегӯмтон. Илтимос мекунам, ки ҳақорат накунед ва ҳар хел гапҳои қабеҳ назанед. Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубли 172 сомон, бонки Эсхата 1000 рубли 172 сомон, Алифбонк 1000 рубли 172 сомон, Спитаменбонк ҳам 1000 рубли 172 сомонай, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубли 166 сомон, Ҳумо 1000 рубли 167 сомон, Равҳидбонк 1000 рубли 172 сомон, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубли 164 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубли 165 сомон, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубли 149 сомон ва Душанбе Сити 1000 рубли 172 сомон. Бачаҳои ачаи ҷун, як борда илтимос ай ҳамаатон, подписаться кунеду ҳамун колокольчик канали моро гирён кунед. Ҳар саҳар хабарҳои нав, яъне видеоҳои нави курса ай ҳамин канали мо бохабар бишед. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад.